салом, умедворам сиҳату саломат ҳастед ва озодӣ онлайнро тамошо мекунед. имрӯз дар бораи беэҳтиётии муҳоҷирон аз вируси нав, талаб аз онҳо барои баргардонидани қарзи бонкҳо гап мезанем. баҳсе ҳам дар бораи дастгир шудани 5 тоҷик бо гумони узвият дар доиш дар олмон дорем ва аз аҳволи донишҷӯёни тоҷик дар чин ҳам хабар мегирем. албатта медонед ки вируси нав дар русия ба даҳҳо муҳоҷири тоҷик сироят кардааст ва бино ба гузоришҳо 2 нафарро низ куштааст. барои ҳамин шодӣ мансуров, яке аз муҳоҷирон ки дар санкт петербург ҷиддӣ будани вазъро бо чашмонаш дидааст, бо ирсоли видеое ба шаҳрвандони тоҷикистон дар русия чунин муроҷиат кард. бовар намекунанд ҳамин вирус мегӯям мегардам мегардам асил намошана мебинем. худтона эҳтиёт кунед. ба худо ҳар як видеоро мебинем ки бародарон баъни касал гирифта шуданд, бародар худо раҳмат кунад дунё гузаштанд. бе бародарон худтона эҳтиёт кунед ва дар ҳаққи бародарое ки ҷои хоб надоранд, суи барои хӯрдан надоранд, дар ҳаққи ҳамо дору бошед, ба қадри имкон дастмон омадаро ёрдам кунед. бародарои тоҷик худтона эҳтиёт кунед. иншоалло мо айда рӯзои вазми нагзаронем. иншоалло ишам мегзарам. фақат худтона эҳтиёт кунед. видеои дигаре ки дорем дар бораи муҳоҷирони қарздор аз бонкҳои тоҷикистон аст ки онро баъд аз суҳбат дар бораи дастгир шудани 5 ҷавони тоҷик дар олмон мебинем. шояд хабар дошта бошед ки чанде пеш 5 зодаи тоҷикистонро дар олмон бо иттиҳоми ҳамкорӣ бо доиш ва тарҳрезии ҳамлаҳои террористӣ дастгир карданд. ин хабар дар вебсайти радиои озодӣ ва дар саҳифаи мо дар инстаграм баҳси зиёдеро барангехт. корбари бо номи адолат дар саҳифаи радиои озодӣ баъзе аз падару модаронро танқид кардааст ки ба фарзандонашон исломро дуруст таълим намедиҳанд. ӯ гуфтааст: бештари падару модарон ба фарзандони худ таълими исломӣ медиҳем, гуфта ақидаҳои шахшуда ва террористиро аз айёми ширхӯрагӣ дар мағзи онҳо ҷой мекунанд. мо инро ҳар рӯз дар ҷомеа мебинем. як нафари дигар ки худро яздигурди се муаррифӣ кардааст, бо танқиди корбарони тоҷик дар шабакаҳои иҷтимоӣ гуфтааст: онҳо саъй намекунанд илму фановариҳои навро ёд бигиранд ва фақат ба масоили зоҳирӣ ва андом часпиданд. қисмате аз шарҳаш чунин аст. ҳоло дар шабакаҳои иҷтимоӣ ва интернет дар комментариҳои халқҳои дигар медароӣ, он ҷо баҳсҳояшонро мебинӣ оид ба илму технология ва фарҳангу таърих аст. комментариҳои тоҷиконро нигоҳ мекунӣ, фақат баҳсҳояшон чӣ хел пӯшидан, чӣ хӯрдан, чӣ ҳалол асту чӣ ҳаром, ки мусулмон асту ки кофир. касе фарҳанги тоҷикиро муаррифӣ мекунад, ӯро кофир меноманд. мадина рамадон, яке аз корбарони саҳифаи радиои озодӣ, дар инстаграм гуфтааст: ифротгаро шудани ҷавонони тоҷик ва пайвастани онҳо ба сафи гурӯҳҳои тундрав аз камсаводист. ӯ чунин навиштааст: чаро давлат талош намекунад ба шаҳрвандонаш дониши хуб бидиҳад, то ки роҳи худро дар зиндагӣ ёбанд ва ба ин гуна амалҳои ғайриисломиву ғайриинсонӣ даст назананд. шумо ҳам метавонед назари худро дар ин бора дар вебсайти озодӣ.орг бинависед. бармегардем ба дидани видеоҳои шумо. яке аз муҳоҷирони тоҷик ки дар қазоқистон кор мекунад ва дар карантин аст, бо ирсоли ин видео мушкили қарзҳои муҳоҷирон аз бонкҳои тоҷикистонро дар миён гузошт. ӯ мехоҳад дар ин замони сахт ба онҳо сабукие дода шавад. банки тоҷикистон қарз дорем. занг мезананд, мегӯянд ки пули моро баргардонед. дар ин ҷо мо гуфти гапо хӯрданиам онро бая зур меёбем. боло инда тоҷикистон занг зада ин хел гапо мегӯянд. на ин ки ман ба фикрам ки ман қарздорам ай банк. ҳамаи муҳоҷирон баъзеаш қарздор ай банк наметавонанд дода пули қарза. аз шумо хоҳиш дорам ки ба доди мо бирасанд. воқеан мо дар бораи ин масъала як мақолаи муфассале дорем бо ҷавоби раиси банки миллии тоҷикистон ва онро метавонед дар вебсайти озодӣ.орг дар интернет бихонед. ҳоло агар мухолиф набошед, саре бизанем ба чин ки вируси нав онҷо пайдо шуд ва доман паҳн кард. ҳоло сирояти вируси корона дар чин камтару камтар шудааст ва карантинро ҳам сабуктар карданд. ҷаҳонгир алимов, донишҷӯи тоҷик ки дар шаҳри Далян таҳсил мекунад, ба мо шумо мегӯяд ки онҷо чӣ ҳол доранд. салому алайкум ба ҳама мардуми тоҷикистон. инамо шукронаи худо 50% ай карантин озод шудем ҳозирашта. як қариб ай 20 январ боз дар ҳамин хитои карантин дафтем. на ози як камтарак сабуктар шуд, озодмон кардан, метавонем дига берун бироем. ай сусу томошои ай худо ба шукр вазъияти хитои рӯз то рӯз беҳтар шудеста. намҷо омадем штемина бисмиллоҳ гуфта метавонем кашем бе ягон проблема.
واقعا همین ویدیو و نظرهای شماست که آزادی آنلاین را دیدنی میکند. به همین رقمی که میبینید بفرستید به واسطه وایبر، واتساپ و یا ایمو و تلگرام. پاسخ به سوالهایتان در وبسایتی هست که میبینید. خود و عزیزانتون را احتیاط کنید و تا دیدار در برنامه دیگر.